барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. Ҳамҷо даем чандин бародарон ҷам шуда дорем ки чӣ гап мешавад. Читаем. Дата въезда. 13 ноября приехал, правильно? У тебя есть только въезд. Жуковский, авиа. Все, базе ничего нет. У тебя здесь должна быть уведомление о прибытии твоя. Это одна база, раз. Вторая. Сафаров, Сурбон. Правильно? Записи не найдены. Третья. ба худоя ов ёфтем намқадар барои намқадар ов ҷанг гардад де намехӯри биё мара иҷа ба худоя ҳайвон ту бар не бардо даи ту фурмета я то хонес сорожо за нами худаш чанд сад грамм дора як ала одама мира хурдани ина бародаро мо шагри худованд ҳазорон бор ки биромадем баъди 36 соат ё 35 соат агар хато накунам ё 36 соат буд ё 35 соат маҳкам омадан ҳайоз бо давоми видеоро тамошо кунен ҳамаша мефаҳмонам ки чӣ ҳолат чӣ хешид бениҳоят мавзӯи дар кориро мефаҳмонам оиди ами 36 соате ки ман ҳамҷада маҳкамам кардаги будам бисёрид бо хабарен Instagram. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, шикале ки ман дар дина видеом гуфтам ки пагоҳ бо як видеои дига мебироя. Яъне динанги видеои ман дар мавзӯи ҳамин буд ки моро дар Москва дастгир кардан. Касе ки видеоро тамошо кардаги набоша, видеои динангиро тамошо кунен. Чӣ ҳолат, чӣ барои чӣ дастгир кардан, ҳамаша фаҳмондагим ва шуморо бисёрот боз аз аму видео бахтона як чизи нав меомӯзем. Ва дина ман гуфта будам ки пага ба сари решенияи суд мерем ва ба шумо мегум ки чӣ гап мешавад. Вақте ки мо дар сари суд будем, 2 нафар будам ҷада депортшон кардан бо решенияи суд, бо тариқи ҳалномаи суд ва о шахсиятҳоро боз обратно нарушник зада ба Сахарова бурдан. Дар уҷа ба фикрам 20 рӯз ё ки як моҳи дига маҳкамшон мекунанд, баъдан ба Тоҷикистон равоншон мекунанд. Ва дирӯз моро ҷавоб додаги буданд. шукри худованд ки депорт мо накардиян, вале бигем ба ҳамин монандай хато намекунем. дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. дар решенияи суд оиди мо бировардагиян, яъне оиди Сафаров Сорбон ва оиди аму ҳамраи ма Афзал додаре ки ман дирӯз гуфтам ҳамроҳи ма буд, ӯ шахсиятам чӣ мушкилие ки ба сари ма омад, дар ҳамун мушкилӣ ӯрам қарор дошт. решенияи суд оиди мо ҳамишид ки моро ҳам ҷарима кардан ва ҳам видваренimon кардан. мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия, видварени кардани шаҳрвандони хориҷӣ аз Федератсияи Россия шурӯъ мешавад аз 3 моҳа, 1 сола ва 3 сола. видварени то 3 солара мешавад. аллакай баъди 3 сола шурӯъ карда аз 5 сол зиёд и депортатсия мешавад. ва моро видварени кардан 3 моҳа. чихеле ки гуфтем видварени 3 моҳа, 1 сола ва 3 сола мешавад. бо тариқи ҳалномаи суд нисбати мо ҳалнома биромад ва 5000 рубли ҷаримамон кардану болои ҷарима кардан 3 моҳа видварени ва 20 рӯз моро муҳлат доданд ки тарки Федератсияи Россия кунем. дар муддати 20 рӯзе ки ба мо муҳлат додагиянд, бояд мо ҳам ҷаримаро биспорем ва ҳам аз Федератсияи Россия берун бирем. ва вақте ки мо агар аз сари нав бихоҳем ки Россия биёем,
пас аз 3 моҳ метавонем ки боз дубора ба Федератсияи Россия ворид шавем. Хеле ки дар аввали видео кадрора монда будам, диден ҳамун кадрое ки рӯзе моро дастгир карда буданд. камтари ҳамун кадрора хостум ба шуморо нишон бутам, нишонтон додам ва дар давоми ҳамун кадро хостум ки ба шумо бифаҳмонам ки оқибати кори мо чӣ шид. бовар кунед бениҳоят ғамгин шидем, чунки омадани мо роли ба Федератсияи Россия як моҳ шидагӣ нестай ва ҳар як нафаре ки ба Россия меояд ба фикри шахсима ки ӯ барои истироҳат, ӯ барои кайфу сафо ба Россия намеояд. ҳар як нафаре ки ба Россия меояд барои пеш бурдани зиндагии худаш, барои пеш бурдани рӯзгори худаш ба мақсади кор ва фаъолият кардан меояд. ва мутаассифона мо дигар монда наметавонем дар инҷа ба чандин мақсадҳои хуб омада будем ки барномаҳои хуб мекунем, барномаҳои нав, идеяҳои нав барои ки муҳоҷирода бисёртар тааллуқ дошта бошад. қонунҳои нава гуфтем, аз наздик мебинем, суҳбат мекунем, меомӯзем, вале мутаассифона ҳеҷ чиз дар насиби мо набудай. бояд ки мо аз Федератсияи Россия буброем бо тариқи ҳалномаи суд. ба ҳамин хотир тавсия метавонам ба нафароне ки бедокумент мегарданд ё ки регистратсия надоранд, регистратсия карданиянд ва ё ки мигратсиони карташон работа нависондагии патент надорад, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳама қонунҳоро риоя кунед. як гапе ки дар ҳар куҷое ки бошед бояд қонуни давлата риоя кунед. ба фикри шахсии ма дар инҷа ягон қонунвайронкунӣ накардам. ба чӣ хотир ман гапа гуфтаистам? Ба хотире ки ман омадам паспорт, мигратсиони картам 100% регистратсияма гирифтам. вале мутаассифона бадай бародарои тоҷике ки дар ин мулки ғарибӣ тоҷики худша фиреб мекардай ва и ҳар як коре ки фиреб мекунен, ҳар як коре ки мақсад дурӯға мекунен як бародари дигара, и ҷавобгарӣ дорад. ва ман як чиза дар ҳамин видео мехоҳам қайд кунам. бисёре аз нафарҳо дар барномаҳои мо махсусан блогерҳоро ҳақорат мекарданд, дашном мекарданд ки шумо ҳаромхӯрен, шумо фиребгарен, шумо дурӯғгӯен. вале ман вақте ки ғарибӣ омадам шоҳиди ҳамин чиз шидам ки бисёре аз ғариборам ҳаромхӯр будиянд, бисёре аз ғариборам фиребгар будиянд ва бисёре аз ғариборам бародарои худшона фиреб мекардиянд. ин сухани ма ба ҳаматон тааллуқ надорад. хоҳиш мекунам дуруст бифаҳмед. ман баъзеҳоро дар назар дорам, яъне ки ҳамун шахсиятҳое ки фиреб мекунанд, ана ҳамун шахсиятҳоро дар назар дорам ки ворам дар инҷа дар ғарибиянд, лекин бародарои худшона фиреб мекунанд. ва бисёри нафарҳо гуфтанд шуморо ки фиреб кард, шуморо ки регистратсия кард дод. моро ба ном гуфтани як одам Анвар ном дорад, Айхуҷандай. агар баъзе бишиносиш ё ки нашиносиш, мо бо ӯ ҳам суҳбат шидем ва ман нахостам ки ягон бадӣ кунам барои ҳамун бародар, чунки вай ҳам соҳиби зиндагия, зану фарзанд дорад. мисол ман нахостам ки зиён бирасонам ба ҳамун инсон. зангиш задам ва ҳамчун инсон суҳбат кардам бо ӯ ки бародар, мо ин қадар расход кардем, бародар, моро айҷа видваренӣ карданд. мисол мо ба мақсади коркунӣ омада будем, тиданем қадар вақт расходҳои моро бигӣ вастанавид кард. мисол бигирем, агар мара метонистам ки ба любой раҳ зиён ма бирасонам ба ҳамун хитон кадоме ки дар Россияен, медонем ки дар инҷа ҳама кора кардан мумкин аст. ва ман нахостам ки барои ҳамун шахсият зиён расонам. ҳамчун инсон аз пешаш гузаштам ки тра инам қадар рӯз муҳлат, сума возврат кун. вагарна сума ки барқарор накардӣ, ба чӣ роҳе ки буфорад бо ҳамун роҳ ба ту суҳбат мекунем. чунки роҳи ҳамие ки ман барои нанги номуси худам, ман барои аҳли оилаи худам, ман барои зану фарзанди худам ба ғарибӣ омадам ва хостам ки мақсад модари худма, оилаи худма зиндагишона беҳтар кунам. гарчанде ки ба ман ниёз надоранд аҳли оилаи ма ба нигоҳубини ма, чунки шукри худованд оилаи мо, зиндагии мо дар ҳолати хуб қарор дорад ва ё ниёз надоранд дар ғарибӣ будани мада. но ман хостам ки дар ҳамҷа ман дигар роҳҳоро пеша бигирам ва чандин корҳои нав кунам, корҳои иловагӣ. дар умум
ризқу рӯзии хидмат зиёд бигардонем. бениҳоят ғамгин шидагием, лек ягон илоҷ надорем. дигар ҳичи гуфтанӣ нестам дар ин бора. ва ба мисли ҳар вақта бародаро, видеоҳои моро интизор бошен. Чӣ хеле ки барномаҳо мекардем, барномаҳоро пеш бурдан мегирем. худо розӣ боша. бо кай ки Тоҷикистон рафтанӣ шидам, видео мекунам, мегӯм ки мо аллакай ба ватани худмон баргашта рафтаистем. ҳамин буд маълумот оиди дастгир кардани мо. ба ҳамин хотир бародаро, бо эҳтиёт бошен. қонунгузории давлатеро ки шумо қарор дорен, риоя кунен, ҳуҷҷатотонро дуруст кунен. ба умеди ин нашавед ки мо дар инҷа 10 сол истодагием, 5 сол истодагием, уже 1000 рубл метем, 2000 рубл метем, мебурем. баъзе ҳолатҳое мешавад ки сум фоидатон намекунад. ба ҳамин хотир барои манфиати ҳар яки мо шумо ҳеҷ чизо ва бо тариқи пасредникҳо ҳеҷ вақт ҳуҷҷат накунен. то барномаҳои дигар дастгирӣ кунен моро, дар канали мо обуна бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.